дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии ҳудуди шаҳри Душанбе айни замон шароити созгори таълиму тарбия фароҳам гардида, мураббиёни соҳибтаҷриба барои кору фаъолият ҷалб шуданд. илова бар ин аз ҷониби сохторҳои марбута аз ҷумла сароясати маориф ва шӯъбаҳои маорифи ноҳияҳои пойтахт тадбирҳои иловагии омӯзишӣ низ роҳандозӣ мегардад, ки мақсади он беҳтарсозии кори низоми тарбия ва омӯзиш дар зинаи таҳсилоти томактабӣ мебошад. зимнан машварати омӯзишӣ барои мудирони боғчаҳо низ аз ҷумлаи чунин тадбирҳо аст. муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 65 ноҳияи Фирдавсӣ ташкил шуд. намояндаи сароясати маорифи шаҳри Душанбе, мудири шӯъбаи маорифи ноҳия ва мудирони муассисаҳои таҳсилоти томактабии ноҳия ширкат варзида аз фаъолияти ин кӯдакистон аз наздик ошно шуданд. дар ин тадбири омӯзишӣ мудири муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 65 бевосита бо тарбиятгирандагон машғулият гузаронид. ин амал бо мақсади иҷрои дастури сардори сароясати маорифи шаҳри Душанбе гузаронида шуд, зеро дар асоси он бо мақсади расонидани ёрии методӣ, арзёбии сифати дониш, малака ва маҳорати хонандагону кӯдакон дар семинарҳову машваратҳо мудирони кӯдакистонҳо вазифадор шуданд, ки бо тарбиятгирандагон машғулият гузаронанд. машғулияти навбатӣ фарогири мавзӯи омодагӣ ба саводомӯзӣ дар гурӯҳи омодагӣ ба мактаб буд, ки ба сифати он ва маҳорати мудир ширкатдорон баҳои мусбат доданд. ҳамин тавр қисмати дигари машварат дар толори фарҳангии муассисаи мазкур ҷараён гирифт. дар ин чорабинӣ масъулини шӯъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ ва роҳбарони муассисаҳои томактабӣ ширкат варзида раванди машғулиятҳоро таҳлилу баррасӣ карданд. ҳамзамон дар мавзӯи ороиши гурӯҳҳои сину солӣ мутобиқ ба талаботи стандарти давлатии таҳсилоти томактабӣ аз ҷониби мудири муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 65 ноҳияи Фирдавсӣ маъруза пешниҳод карда шуда, он аз ҷониби ширкатдорон таҳлил карда шуд. дар як вақт иштирокчиёни семинар аз ҷумла мудири шӯъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ дар самти беҳтар намудани сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои томактабӣ фикру андешаҳояшонро баён карда, роҳандозии чунин семинар машваратҳоро ба маврид арзёбӣ карданд. хотиррасон менамоем, ки дар қисмати дигари тадбири омӯзишӣ барномаи омоданамудаи кӯдакони ин муассисаи таҳсилоти томактабии пойтахт пешниҳоди аҳли нишаст карда шуд. ин барнома аз бахшҳои гуногун иборат буда, дар он кӯдакон фаъолона ширкат варзиданд. инчунин дар васфи ватану модар, Тоҷикистон ва сулҳу субот порчаҳои шеърӣ қироат намуда, бо иҷрои рақсҳои мавзун хотири аҳли нишастро болида гардониданд. гуфта мешавад, ки ин амал барои рушди малакаву маҳорати тарбиятгирандагон заминаи мусоидро фароҳам менамояд, зеро ин самти фаъолият низ дар муассисаи томактабӣ мавриди омӯзиш қарор дорад.